Nasıl derler? Kadri Muşin çam olsun gibi basa. Evet, tamam. Ama taramıştı sen. Tamam, o şimdi nasıl bir yerde? Kanka çocuk da mı? Biz paralarla da... Hiç ya. Önce gidiyor. Para da. Kartay Türkiye gitmişte mesela bir rast kaşıdı şu an. Assalomu alaykum ба ҳама мардуми тоҷик ба ҳама мардуми ғариб ба ҳама нафарое ки видеоро тамошо дорем. Baba میگه چای میشی؟ یا داغ پینه. Привет. ва дар аэропорт дамадед ва қарор дорем чӣ хеле ки медоне охири моҳ шудестай ва мақсади мо чия? Мақсади мо шуморо ай нарх навои билет ва проверка бохабар карданай. Чӣ хеле ки дар аввали видео диден аэропорт Жуковский буд ки хидмам рафта будам почти 50% зиёд документ проверка доранд. Вот, а сейчас я еще раз говорю вам, что все, 30 сентября указ президента заканчивает свое действие и продлеваться больше не будет. ва вазъияти аэропортози ранги пешинаи не ки ба ҳар ҳол проверка доранд 30% 50% одаморо ҳар ҷори аэропорта ва так то охири моҳа билетҳои прямои қимат шидагиай ҳам прямои ҳам Узбекистон кадом меша дарё кадестем пересадка хати дига шаҳро Волгоград мераванд Казан мераванд ё ки чи ном Ростов назану мақсад ки пересадка мекунам баъд аёҷа душанбе ҳамқалӣ гирифтаестем ва бисёриётон савол метен ки чӣ мешава баъди сиём чӣ хеле ки пешаи карантин буд меомадан хай палибомо ҳамаро проверка намекунанд я 60-70% одаморо документошонро проверка мекунанд кадоме ки мақсад документ надора штраф мекунанд бо сар метан далчи мерава 5000 штраф мақсад барои документ накардани надоштан одамое ки мақсад дита штраф шидагиай ё ки запрет доштагиан мекунанд чон роӣ мекунанд ва баъдан нашуд як чизи дига ки ай кадом сабаб одаморо ай ҳамин вақти рейс мегардонанд дар ҳолате ки паспорти шумо ягон варақ шикандагӣ бошад дар ҳолате ки мақсад қарздон аз 100,000 зиёд бошад аз 100,000 зиёд қарздор бошен баромадан намемонанд иҷозат наметиҳанд ва нархи билетҳоро иншаллоҳ охири видеода эмомҷон бо худаш мефаҳмона ва нафарое ки мегӯянд ки ай Москва билет бигирен ё ки ай Россия билет бигирен ай Тоҷикистон биём мешавад бале мешавад бисёр нафарода хидмонам гирифтем ки вақти регистратсияшон даам паспорта нишон метаҳанд қати дихтир мехезанд меоянд ва нафарое ки мегӯянд ки дихтир атмини чидагиай атмини чидагӣ нестай ҳама рафтестанд Урал компанияе ки баъзе рейсҳошда пурсидестай мақсад ҳама ҷо биромад ки Урал компания намепурсанд лекин бо ҳолатҳое мешавад ки на Жуковский Урал компания баъзеҳоша духтар мепурсанд ба ҳар ҳол споридантон хубтарай бо дар бораи чӣ гуфтанем дар бораи ай Тоҷикистон омадан мақсад пеш намегирифтем барое ки қимати баъд буд хайози арзонтара чи май пешниҳада ки 28-29 ҳазор ба моҳи октябра ҳолати шида буд ки билет гирифтем эмон худд мақсад депорт буд ҳава як гардондан тозира пулша наодаед бале ай ҳамин сабаб пешай омадан проверка кунем документотона ки запрет набошед баъдан билета бигирем баъд як чиз дига буд ҳаётон биромад хай дар комментария бо номерома мемонам кадоме ки савол дорад занг зана пурса кадоме дараҳи дур боша имконияти билет гирифтан надошта бошад телефон куна ҳаракат мекунем ки арзонтар билетшона биёвем бигирем эмомҷон худд бо як пура маълумот мероди ҷоисида аз тарафи оғоз баландтар меравад. салом алейкум як бори дигар подписчикои азиз ташаккури зиёд ки дастгирӣ мекунед мисол видеои моро тамошо мекунед нашоти нархи навои душанбе кӯлоб хуҷанд ба тарафи Узбекистон ки ҳастем то Узбекистон мепаридак мардам то сима уже почти ҳама рейсо уже пур шидагианд уже кӯлоб 29 дар ҷо дошт дина ки уам пур шид душанбе вообще ҷо надорад дига фақат мондагиаи Самарқанд Ташкент Бухоро ки ҳамоам 17-18 то 20 даже ай 20 бола мушиданш мумкин мешава ҳамоам баъд дора ки мисол пересадка қати мисол мепаранд ба Москва Волгоград ай Волгоград я 3-4 соат ждат мекунам барои регистратсияи дигаришон сар шидана
бо регистрация дигари мезгзананд мисол бо айсар баъд мепаранд мераванд ки билетҳошон 15000 16000 ҳамин вобшим ай 12000 боло мешавад нархҳои ҳамин самолётҳое ки пересадки хати парвоз мекунанд. нашоти духтургузариҳошон гуфтаниём шахсое ки мисол пересадки хати мераванд метавонанд ки дар любой аэропорт ё ки любой поликлиника духтуршон ахчон бигзаранд 3000 дар аэропорти Домодедово дигар се аэропорти боқимонда мисол Шереметово Внуково чи это Жуковский 2750 ки метавонанд ки аимҷа мегзаранд варақшона мегиранд шуморо дар аэропорти Москва мисол аэропорти Домодедово Внуково якадом аэропорти ки мепарен дар ҷо духтуртона мепурсанд дар ҷое ки мисол пересадка мекунед мисол гав Волгоград ай Волгограда вақти ба тарафи Тоҷикистон ё Душанбе ё Пуло боша париданӣ мешавед дар Волгоград ба шуморо духтур мепурсанд барое ки внутренний Россияда духтур мисол на русский на нерусский ягонташ намегзаранд фақат мисол ай границаи Россия ки берун шиданӣ кушиди дар ҷо шуморо уже духтур мепурсанд. бо чӣ шумо мегӯед? ҳам комментариёда чӣ менависанд бисёртар чӣ савол метиҳанд барое ки боз нагӯяд бисёртар мехонем комментариёро ҳамаш менависонанд саломат бошӣ ба пеш бо бисёртар менависонанд ки нархи билет нархи билет ҳам мегӯм ки мисол дар таи комментария закрепит кардагии номеро вақте ҳам комментария мисол хонданӣ мешавад якум номерои телефон мебурояд дар ҳамонҷо метавонед бале як бори дигар бо ин хидм мегӯм шавад +7 926 510 56 93 октябр зарани гирифтантон хубтаре барое ки ай ҳозира 13-14 тада гирифтаестем наздик мешавад ранги ними вақт бо қимат мешавад. бале метавонед нарх навои ҳозир то 5 октябр қиматтарак 17-18 то 20 ай 5 октябр яъне ай 6 то охири октябр метавонед ки дастрас кунед мисол 6-7-8 чиқар хеле наздик шидан бигиранд мисол 17-18-16 хеле нархҳо мегирем вақте ки мисол бо дуртарак бигирем мисол ба 15-16 меёра метавонед ки 12000-13000 ҳам кард арзонаш ҳозир 12,5 ки баъди числаи 20 май душанбе прямой Пулов уҷан ҳамин рейсҳои прямой 12,5 боло числаи 15 баъд як чиз дига ногуфта намонад ки нафарое ки документошона гум кардагиянд возвращение бигиранд ай посолства кадоме ки намедонам метро барикад нея далша пиёда мерем меоем возвращение кунад ки гирифтем возвращение хати через Узбекистон ё ки пересадка рафтан намешавад фақат прямой рафтан метавонем бози ай Москва ай Жуковский Внуково Домодедово душанбе парвоз мекунад душанбе Пулов Хуҷанд баъд як чиз дига буд одамои беларусия омадагӣ бале ай беларусия омадагиро мақсад ҳами карантинда рӯй кардем рафтам аки баъди карантин намедонем ки мегардонанд ё не дар ҳами мақсад карантин карантин буд ҳам прямой билет гирифтем рӯй кардем ҳам через Узбекистон рафтам ки номаълум мисол тағдири ва ё чи ай интихоб кардагишон ҳастан нестан акира шо таби отам намегам барое ки мисол дар вақти тамоши гузаштан мисол як соат дига ва амасават намекунам мисол ход мегирем барое ки ачи одам да учрат истодагия ну в общем пеш касе ки мисол ба ё тараф омаданияй я бо куҷа пареда наки оя маҳкамай уҷа ки мисол билетиш насуда субиси мисол аз ход накунам бале ва бисёриёт нашуд депорт мепурсен ҳамин ҳолатҳое ки мо мебинем бисёр одаморо ай чӣ сабаб депорт мекунанд ай сабаби бисёр штраф доштанашон бисёр одамое ки депортшон мекунанд ай сабаби ки ай дилта зиёд штраф кардагиянд ход дар метро ход барои маска ход барои 500 рубл ҳам ки боша ай дилта зиёд шид ай ҳамин сабаб бигем ки депорт ризалини мекунанд хай видеомонам зиёд шид чиеш нофаҳмо боша бо телефон кунен пирсен чанд ка ки донистен фаҳмондем ҳаматон паноҳи аллоҳ боше дастгири шумо пешравии мо